Ассалому алайкум дӯстони азизи ма, хуш омаден ҳама каса ба канали ма. Раҳмати калон барои дастгиритон духтаро, раҳмати калон ба ҳаматон ки канали мара дастгирӣ мекунен, комментариҳои беҳтарин менависен ки ма аз комментариҳои шумо боз як мотиватсияи дигар мегирам. Раҳмат ба ҳаматон. Баъд видеои мада лайк монен духтаро, кадоме ки пеш аз тамошо кунӣ лайка бомона, штоби канали мо барои пешравиш лайк камтар ёрдам мекуна. Поделиться кунен барои дигарҳо, кадомеда ки пухтупаз маҳқул боша, дигарҳо да поделиться кунен, то ки як зани дигарам ёд гира аз пухтупазои мо. Духтаро, барои шумо як компания, як беҳтарин кора пешкаш мекунам. Ҳар як банда да худованд ризқ додагиай, не ки ҳамон ризқи додагира мо бояд кӯшиш кунем, талаб кунем ки бояд ба даст биёрем. Худованд гуфтагие ки аз ман баракат, аз шумо ҳаракат ки кардем, кора пеш бурдем. Любой кор боша духтаро, любой кора ҳами бояд ҳаракат кунем, талош кунем ки пеш баремша, баракату ризқи худмона биёвем. Ман барои шумо як кори нағз ширкати Атомира пешкаш мекунам ки беҳад барои занҳои мо осон шудагиай ҳами кора карданда, барои хутон аз хона набаромада, вақти муайян надора, кадом вақте ки хостен шумо кора пеш мебарен, дар вақти бекоритон. Мо ки фарзанд дорем, кори берунда карданда ҳам шавҳаромон намемона, ҳам фарзандои майда қатӣ намешава кор када. Бисёритон ҳами хелен, шумо метонен ки ҳамамон интернет дорем, бо тариқи телефон и кора пеш барен. Шумо савдо намекунен, ягон чиза борора намефурӯшен, танҳо 2 бор дар як сол харид мекунен, ҳеҷ ки шуморо маҷбур намекуна. харидои кардагитон ба фоидаи худтонай, крему, дорувое ки беҳтарин дорад, чизе ки худтонда маъқула аз каталог мегирен. 6 мода як бор харид мекунен, лекин маошуш беҳтаринае ки дар як сол, дар як моҳ 4 маротиба ойлик мегирен. Беҳад ойлик тиш зиёда, тез ойлик метия, кора пеш мебарен ва танҳо 2 одама духтаро таги хутонда меёрен. 2 одама шумо метонед бо воситаи хиштабор, шиноз, апаву хоҳар пешкаш мекунен, кора ҳамроҳи шумо кор мекунанд. ҳатто метонед шавҳаротона дар ин кор регистратсия кунен. Регистратсияш бесплатняе духтаро. шумо метонед ки ҳамин номерои дар рӯи экран ҳамин хоҳарак да нависен. беҳтарин хоҳарае ки муомилаи нағз дора, ҳамроҳи шумо кор мекунад, наставник мешава. группаҳои нағзае ки дӯстои беҳтарин барои хутон меёбен, кора пеш мебарен. духтаро дер накунен, ҳар як вақт ғаниматай, кора пеш барен бо ҳамроҳи ҳамин хоҳарак. раҳмати калон барои дастгирӣ. подписчикои азиз, дар имрӯза навормон тарзи пухтани курини пирог бо мурғ ва булочкаи бо варёнкадор беҳад болаззат барои шумо ма пешкаш кардестам. ба мо лозимай 250 грамм маргарини фоизиш баланд боша, ба мисли она, шедрая лета. ҳами бине дар Россия бошен, шедрая лета несте, 72% маргарино ҳасте, танашда навистаги ҳам хелиша гирен, фоизи баланд бо чиқа мулоими песочне мекуна. баъд 300 грамм кефир ё ҷурғот, кефир ҳам мешава, ҷурғот ҳам мешава, 300 грамм ва як қошиқча разрихлитель, намак ва орд. ин ҳамиқа чиз мо лозимай. аввал орда бо ҳамроҳи намаку разрихлитель якҷоя карда маргарина крошка мекунем. ман бо ин тарзи чоркунҷа майда реза кардам. маргарин буровардагӣ будам я 20 минут пеш аз тайёр кардан, на он қадар сахти бад буд. шумо агар ки хоҳед бо тиёрка, бо орду тиёрка маргарини сахта ҳамроҳ кунен, хеле крошка кунен. бинед ман крошкаро тайёр кардам. 550 грамм орд мерава духтаро, ним кило зиёдтарак орд мерава. аввал крошкаро мекунем, баъд ҳамроҳ мекунем ҷурғота. хел шӯридам хамира, бинед чӣ мягкия хамирмон дар даст намечаспа. хел хамира бо 2 тақсим мекунем, холодильник да мемонем то начинкаша тайёр кардана рӯ мегира, хамир дам мегира. баъд мегирем тунук мекунем. як бор тайёр кунен, ҳатман ошиқи пирог мешавен, ҳама вақт мехоҳен тайёр кунен. ба мо лозимай 2 дона пиёз ва ним кило грудинкаи мурғ,
яъне синаи мурғ лаҳм боша мурғаш, баъд 2 дона помидори миёна, картошка 2 дона ё 3 дона гирем ба хоҳиши худтон. размераш миёна ҳай картошкара. баъд духтаро худтон бо бубинен ки ба ма ҳамиқа фаршаш лозим шуд, ҳамии фарши ки дарунаш да мекунам начинкаш ҳамиқадар ба ма басанда буд. шумо бо мехоҳем ки зиёд боша бо зиёдтар гирен, лекин ҳамиқа расходи гирифтаги ма беҳад хушрӯ омадак. намак, мурч, зира ва паприкаи сирх анамихел ҳамаша аралаш мекунем, бо шакли кубик реза мекунем. ҳатман помидор андозен, беҳад помидор бо лаззатш мекуна. як намуд лаззати хича дора помидор дар даруни ҳамихел фаршо. анамихел фарш ки тайёр шуд, мегирем тунук мекунем. хамира дар холодильник монда будам, ҳамихел мяхки мулоим шуда бинин часпидестай. хамир беҳад хамири хушрӯ омадаге. вақте ки як бора ҳамии намуд тухм ягон чи надора дарунашда, ҳамин намуд тарз тайёр мекунен, беҳад хушрӯ мебӯя, мяхки мебӯя. духовкара ма 200 да мондам духтаро ки хушрӯ фарши дарунаш паза, умуман болош қоқ намебӯям, хе мяхки мебӯя. зволаи аҷоибот писочни хушрӯай. оли як бор пазем, баъд маззаша нависен комментарияда. ягон секрет надорад, чизе ки ҳаст ма барои шумо нишон метиҳам. чизе ки немихел мебӯям, ма барои шумо гап мезанам ки тайёр кунен, маъқултон мешава. ҳеҷ вақт ма чизи намешиданиро барои шумо пешкаш накардам. чанд соли шуд фақат подписчикои ма ҳамаи наму чиза ёд гирифтан, мепазанд, беҳтаринан. ҳамин чизои гуфтаги ма ҳамаи чиза тайёр мекунанд, боз суратош катироӣ мекунанд. раҳмат барои шумо ки бо шумо ҳам як чи ёд мегирем, мара хурсанд мекунед. тайёр кунен бо ҳамроҳи оилаи худтон. нӯши ҷон кунен подписчикои ма. нахе бинед фарш чӣ хел туғри омадаге. як рецептдан ҳами қадар туғри хушрӯ омадаге. ҳамашам хе кубик реза кардагем. ҳатто грудинкарам ҳами хел реза кардам. и дуюм шай, дуюм қисми теста ҳай барои болош. тунуки бад намебӯяд духтаро, тунуки бадам накунен. ҳамин як рецепти гуфтестам, ҳамин як рецепт барои як листи чоркунҷаи калони одилай. барои листи калонай духовкаи одила ҳамаи мо медонем листи чоркунҷаш чӣ хел калонай, анаму листа мешава. бо баъзан духовкаҳои туркӣ буромадагиаи ҳозир ҳамихе конфоркаҳои калон беҳад калонанд ва ё ай одилам калонтаранд. и духовка дар хона ё чанд буд нишон додагиам пухтупазода вай беҳади бад калонай. ай листи одил бо ним баробарди дигари одил зиёдтарай. вайда ҳатман зиёдтар аз худш мерава, барое ки и барои инами қаразмерай туғри мешава. инамихе ба як ҳамаи тарафи чор тарафша ҳамаи лавоша хушрӯакак ҳамихел маҳкам мекунем. баъд мобайнша камтар як сурохӣ мекунем ки ҳавои ҳамуҷа буромада хушрӯ бупаза. болоша якта зарди тухм тамом, сафедиша алоҳида мегирем. якта зарди тухма болошда хел мешакем. баъд бо вилка намихел як нақш мемонемша. намихел мешава як намуд узор. баъд чизе дошта бошен сиёҳдонаҳа ё кунҷити сафедай барои ороишаш ҳатман болошда кунен. беҳад бо ороиша хушрӯ мешава. чизе ки бо хушрӯ боша, чизе ки фантазия қатӣ боша, бо хӯрданшам приятнияй. дар ҳамаи ҷо дастрас карда мешава. ҳами кунҷита дар ҷоям приправо пачкада ҳастай. кунҷити сиёҳ, кунҷити сафед, ҳами сиёҳдона ҳамаш ҳастай. намихе духтаро бо ороиши пухтагитон беҳад хушрӯ метова. намобайнша камта сурохӣ кардам. духовка пешакӣ гирон буд. мондам то пухтанша дар духовка меиста. вақте ки сирхаки хушрӯ шуд худтон маълумай ба чашм мебинен. мондам я 10 минути дига камтар хунуктар шуд ба бурид истамаш.
ҳам хез запахш ҳами хонаро фаро гирифт. беҳад хеле як бӯи шашлик хона шуда беҳад болаззат. ҳам хел пиёзашам кубик кубик реза кунем ки сочни биёяд дарунашда. пиёзи майда бо беҳад хӯрданашдам хеле приятнее. مرحبا يا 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 مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا. иҷода духтаро ма тарзи тайёр намудани булучкаи болаззата барои шумо нишон метиҳам. ба мо лозимай як коса шири ширгарм 500 миллиграмм, ним литр шира иҷода ва як дона сафеди тухм, ним пиёла равған, як қушқча дрош ва як пиёла камтар шакар. ҳамаша ҳамроҳ мекунем. орд бо чашм нигоҳ карда мекунем ки на сахту на сус шавад. беҳад булучкаи хеле воздушни мебиёяд. ҳами булучка расид бо рӯ метиҳем, бо мерасонем, бо вақте ки начинкаша ҳамроҳ кардем бо мепечонем мемонем, бо рӯша мепӯшонем ба ягон ами сачоқа, ягон дастархона чизи пахтагӣ мепӯшонем ё ягон килёнка қадим ки чиқа бираса рӯ дам бигира. ҳамиқа бисёр дам гирифт, рӯ гирифт, ҳамиқа ковоки хушрӯ мебиёяд. духовкада дар ҳарорати 250 градус пухтам то пухтанша нигоҳ мекунем. вақти сирх шуд мегиренша. пешакӣ духовкаро ҳатман гирон кунем, баъд чизоро бипазем. хамирмон ами ширгармак бояд боша, барое ки ҳеҷ вақт шири хеле хунукчақатӣ нашӯрем духтаро. ам хеле мягкӣ. вақти сахт шӯридем анам хеле теста сахт мебиёяд баъди пухтанша. яъне хеле воздушни боша, бо ам хеле воздушни мебиёяд. вобаста аз хамиршӯриам ҳастай духтаро, ба вобаста аз чӣ қадр рӯ додан дамтиам ҳастай. ҳамин ду варианта ки хушрӯ иҷро кардем ба қонуну қоидаш, анам хеле хушрӯ мебиёяд, хеле болаззат мешавад. ҳозир мактаб сар шудаи кӯдакода булучка барои мактаб мебаранд. баъд чизе ки айхона худо тайёр мекунӣ дамашни ҳам ба маззаҳай, ҳам ба баракатай. ва чизе ами худот медонӣ дар ҳамин дарунаш чӣ рафтагия, ингредиентош ҳалоли ба мазза бо барои фарзандо тайёр мекунем. мактаб дам ҳамаи чӣ мефурӯшанд, лекин намедонӣ уро чӣ хеле тайёр кардагианд, боварид намебиёяд. бо тайёр мекунем барои фарзандо. беҳад чизи нағзай ҳам кӯдако дӯст медоранд. ина ман мондам рӯ гирифт духтаро, тухмаш мешакам. фарқ надорад, зарди тухмам алоҳида мешакем. ман сафедира як дона сафедӣ дар тесташ андохтагим. зардию сафедира иҷа як тухма алоҳида шикастам. зардии ки ай тухми чӣ мондагӣ булучкара дар болои пироги мурғӣ карда будам. из як тухми дигара шикастам, болои булучка ода кардам. барои вайда зарди тухм бояд болошта мекардем. ай тайёрак буд, дар ӯ кардам. ида фарқам надорад, ами сафедию зардиша якҷоя мекунӣ, ҳам хеле хушрӯ сирх мешавад. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا.
дӯстони азиз, мо шавида прогулка буромадем. Хай шав соати 9 шавай пеши кохи Гурбат омадем. Пиёда я остановка раҳаи хона монда омадем неҷа озера барои подписчико майхоҳиши подписчико аз Тоҷикистонай навор. Неҷа омадем прогулка пеши ов да истодем. Мегем агор раҳ боша лавлави озераро тамошо кунем. Қай дига бурем парк мешавам. Мардума бинем гаштаистем. Иҷода бояд чи дига да ҳайрон шудем. Неҷа дом сохтиян да пеши озера набуд. Мобайни озера дай ҳайуси забор кашидаги параш овай. Не инами дома. Инамира хати мардак ҳабсуждат када дар амҷа гаштем. Инай тараф не ободони шаҳр рафтестем хона. Нэг дарахтай гул кадай аҷоиб кишро бо ранги меги ки ваяй как светильникай гулош рушанак кишро необычный пешаим борбада дарахтои аҷоиб овардянами қатор ҳамашам халия необычный яхи глак дора nei майда чашам кишро хали вай монҷа сталбои лампадор фасон. Я вақтида ёдшаста кохи Борбат концерт мардум меомад. ҳозирчки парвои кохи Борбатам надора на концерт на ҳеҷо. Ма як бор концерт омадагиам. Ма ҳаваси концерт надоштам. Амо аввал баъдам як бор концерти Шаҳзоди Даврон омада будам. Як бор ҳамурам қати мардакам омада будам нагирифта будем оли омадем концерт ака ҳаваси ҷавонӣ буд. ихали концерт биёяк набудам ростика ба аму бо ҷамъбаст шудига ҳеч ки намебиёзи концертам интересне. Инам кохи Борбат торикай наметовахшур усуш. Хай тамошобинон бо мо бошен, саломат бошен ки бо мо буден то охири навора. Худованд нигаҳбонтон бошад.